дӯстони азиз, салому дуруд ба ҳар яки шумо. имрӯз як хабарро аз сомонаҳои ахбороти Тоҷикистон дидам, ки дар он ҷо чунин хабар буд. Пешакӣ мегӯм ин хабарҳо аз сомонаҳои ахборот, яъне Радиои Озодӣ гирифта шудааст. Раҳмат барои диққат. Барномаро оғоз мекунем. ва пеш аз оғози барнома гуфта мегузарем, беморони ба вирус гирифтор шудагон дар Русия ба чанд нафар расидааст. Ҳамагӣ то имрӯз то санаи 27 апрели соли 2020 дар ҳудуди Русия 87147 нафар ба бемории вирус гирифтор шуда, 794 нафар ҷон бохта ва 7346 нафар шифо ёфтааст. дар як рӯзи охир боша 6198 нафар беморони нав. ин ҳамагӣ 87147 нафар беморон дар Русия то имрӯз. ва нигарон бошед дар экран дар кадом вилоятҳои Русия дар як рӯзи охир чанд нафари беморонро ёфтаанд. ва ин бошад дар 10 давлатҳое ки шумораи беморонаш то имрӯз бисёр мебошад. дӯстон, инак мегузарем ба хабари асосии барнома. боз як бори дигар мегӯм, ин хабар аз сомонаи Радиои Озодӣ гирифта шудааст. ва дар ин ҷо гап дар бораи марде ки ҷон бохтааст, гӯё аз коронавирус мебошад. вале айни ҳол ин аниқ нест. то рӯзи дигар интизор мешавем, аниқ шуд мефаҳмем. ду марги дигар дар ноҳияи Расулов. Интерфакс мегӯяд коронавирус аст. як вакили дифоъ ва як пизишки оилавӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов даргузаштанд. мақомоти расмӣ ҳанӯз дар бораи ин маргҳои мармуз шарҳе нашр накардаанд, вале хабаргузории русии Интерфакс ба нақл аз манбаъҳои худ мегӯяд коронавирус ба Тоҷикистон омадааст ва ҳукумат дар садади эълон кардани мавҷудиятҳои он дар кишвар аст. субҳи 27 апрел вакили дифоъ Комилҷон Ибодуллозода, ки чанде пеш аз шаҳри Душанбе баргашта буд, дар бемористони марказии ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд даргузашт. ин ҷавони 39 сола ба гуфтаи пизишкони бемористон аз илтиҳоби шуш ё пневмония фавтидааст. наздикони Ибодуллозода мегӯянд, вай бо таби баланд рӯзи 23 апрел бистарӣ шуд ва дар 4 рӯз вазъаш ба андозае сангин шуд, ки 27 апрел ҷон дод. ба ғайр аз он ки Комилҷон Ибодуллозода чанде пеш аз Душанбе баргашта буд, ҷузъиёти дигари марбут ба ӯ ин аст, ки вай домоти пизишки шифохонаи ноҳияи Ғиёсиддин Ҳабибов буд. аммо дар ҳоле ки падарарӯсаш ва дигар наздиконаш муддатест дар карантин ба сар мебаранд, вай зери назари табибон наафтод. аз даргузашти ин сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов дар ҳоле хабар мерасад, ки кормандони Радиои Озодӣ ба таҳқиқи хабарҳои фавти як пизишки ин ноҳия машғул буданд. бино ба хабарҳои расида, шаби гузашта табиби 68 сола Набиҷон Отаев пас аз 3 рӯзи таб кардан дар манзили худаш даргузаштааст. ин корманди пешинаи бемористони маркази ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд солҳои охир ба сифати духтури оилавӣ дар маркази тандурустии Меҳригон дар бинои рӯбарӯи беморхонаи марказӣ кор мекард ва бо пизишкони ноҳия тамос дошт. вай аввали ҳафтаи гузашта аз таби баланд ва бемадорӣ шикоят ва дар хона бо табобати худ машғул буд. бори охир рӯзи панҷшанбеи гузашта 23 апрел бо вуҷуди таби баланд ба коргоҳаш омад ва бо одамон дар тамос буд. бархе аз ҳамкоронаш даргузашти ӯро ба илтиҳоби шуш ё пневмония рабт медиҳанд, вале ҳамчунин мегӯянд Набиҷон Отаев аз бемориҳои дил ва қанд низ ранҷ мекашид. маъмурони интизоми ба ҷанозаи оммавӣ иҷоза надоданд ва дар он танҳо наздикони Отаев ширкат карданд. вазорати тандурустии Тоҷикистон расман эълон дошт, ки Шодиев аз пневмония фавтидааст. рӯзи 10 апрел сокини дигари ин ноҳия Ҳоҷи Муҳаммад Тошеви 60 сола ба гуфтаи вазорати тандурустии Тоҷикистон аз бемории ишемиявии дил, фишорбаландии дараҷаи 2, хатари 4 фавтид. ин кас ҳамроҳ бо бародари Ҳабибуллоҳ Шодиев дар шӯъбаи маорифи ноҳия кор мекард. сабаби фавти ӯ дар ҳоли бемории дил номида шуд, ки як рӯз пеш аз он мақомоти тандурустии вилояти Суғд бемории ӯро пневмония ё илтиҳоби шуш номиданд ва гуфтанд ӯро бо дастгоҳи нафаси сунъӣ пайваст карданд. пас аз Тошев дар рӯзи сешанбе 21 апрел сокини ноҳияи Расулов Абдухалил Ҷӯрабоеви 56 сола фавтид, ки гуфта мешавад дар ҷанозаи Ҳабибуллоҳ Шодиев ширкат дошт. раёсати тандурустии вилояти Суғд бо тасдиқи ин хабар низ илтиҳоби шуш ё пневмонияро сабаби марги ӯ номид. ҳарчанд зикр шуд, ки Ҷӯрабоев ҳамчунин моҳи апрели соли 2019 барои гирифтани санги гурда ҷарроҳӣ шуда буд. дар ин пасманзар ва омода шудани даҳҳо бемористон барои қабули беморон, хабаргузории руси Интерфакс ба нақл аз манбаъҳои худ мегӯяд коронавирус ба Тоҷикистон омадааст ва ҳукумати ин кишвар омодагӣ мегирад инро иқрор ва эълон кунад. то ҳоло ҳукумати Тоҷикистон мавҷудияти коронавирус ва бемории COVID-19-ро дар қаламрави худ рад кардааст. хабаргузори манбаӣ ин маълумотро ном набурдааст.